ассалому алайкум дӯстон, бо шумо дар алоқа шабакаи беҳтарин яъне Knockout TG мебошад ва мо имрӯз дар бораи беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони UFC ва MMA гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шита лайка зер карда чӯи кабута дам кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Хабарҳои ҷолиб дар пешанд. Мерем. Тоҷикистон ба пеш! ҷанговари вазни сабук Ислам Махачев шояд ҷанги навбатии хича бо Бенеил Дориуш баргузор кунад. Дар ин бора менеҷери шинохтаи UFC Али Абдулазиз чунин гуфт: Ҷастин Гейҷи номзади асосӣ барои камарбанд ҳисобида мешавад. А Бенеил Дориуш бошад, бо эҳтимоли зиёд бо Ислам рӯбарӯ хоҳад шуд. Дориуш бар зидди Ислам, Ҷастин Гейҷи бошад, барои камарбанд мубориза мебарад. Бо эҳтимоли зиёд ин моҳи майи соли оянда баргузор мешавад. Хотиррасон мекунем, ки Али Абдулазиз яке аз беҳтарин менеҷерҳо ба ҳисоб меравад ва ӯ менеҷери Ислам Ҷастин Гейҷи ва Бенеил Дориуш мебошад. Дӯстон, ҷанги Ислам бар зидди Бенеил Дориуша дидан мехостен ё не? Ҷавобтонро ҳатман дар комментария нависен. Ва агар ин муҳориба баргузор шава, ба фикри шумо дар ин муҳориба ки даст боло мешавад? Ҷавобтонро ҳатман дар зери ҳамин видео интизорам. Мо бошад давом медиҳем. чемпиони пешинаи вазни нимсабуки ташкилоти UFC Колби Ковингтон дар бораи ҷанги ӯ бо ҳамзат фикрҳояшро баён кард. Пеш аз ҳама ман то ҳол бовариам намеояд, ки модари ӯ вайро камшод номгузорӣ карда бошад. Ин шармандагист. Шояд ба модари ӯ вай фарқ надошта бошад. Ман фикр мекунам, ки ӯ рӯзи модаронро ҷашн намегирад. Бо ӯ муҳориба карданро ман қабул мекунам ё не? Ин хандаовар аст. Камшод бояд ягон шахси росторо зарба занад. шахсеро ки дар топ 5 гона қарор дошта бошад, дар рейтинг ҷои намоён дошта бошад, на ин ки чунин рақибонеро ки ба вай интихоб мекунанд. Ӯ дар UFC чанд муҳориба гузарондагӣ аст? ӯро ҳамаи мақолаҳо ва маҷаллаҳо машҳур карда истоданд. агар шумо қисме аз ҳаёти ӯро гирифтан хоҳед ва ӯро ба саёҳати дуру дароз ба беморхона фиристодан хоҳед, ман метавонам ба шумо кӯмак расонам. Бе ягон мушкилӣ ман барои ин кор ва барои пешрафти тиҷорати UFC омодаам. Хотиррасон мекунам, ки 3 октябр Ҳамзат Чимаев дар турнири UFC 267 дар Абу-Даби 4 ғалабаи худро дар UFC ба даст оварда буд. Колби Ковингтон бошад, пас аз як ҳафта дар турнири UFC 268 дар шаҳри Нью-Йорк хост, ки камарбанди вазни нимсабуки ташкилотро аз дасти Қамаруддин Усман кашида гирад. Аммо бо қарори якҳозаи доварон ӯ аз дасти Қамаруддин шикаст хӯрд. айни ҳол дар ҷадвали вазни нимсабуки UFC Колби дар ҷои 1 ва Ҳамзат Чимаев бошад дар ҷои 11 қарор доранд. менеҷери шинохта Али Абдулазиз муноқишаи байни Ҳабиб ва Гейҷи шударо шарҳ дод. Хотиррасон мекунам, ки Ҳабиб аз Гейҷи талаб кард то ки ҳарф назанад, ҳангоме ки Гейҷи расмеро гузошта нависонд, ки ман арзандаи ҷанг барои камарбанд ҳастам. баъзе ҷанговарон норӯзигии худро нисбати Ҳабиб баён карданд ва гуфтанд, ки ба ҷои ӯ ин суханҳоро Али Абдулазиз навистааст. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамавақт мегӯянд, ки ман шабакаҳои Ҳабибро пеш мебарам. дар ҳақиқат миёни Ҳабиб ва Гейҷи ҳамаш хуб аст. ман ба ҷои касе дар Твиттер наменависам. вақтҳои пеш ман ба ҷои Ҳабиб менавистам, аммо ҳозир забони англисии Ҳабиб хело беҳтар аст ва ман ба ӯ лозим намешавам, гуфт Али Абдулазиз. расман ду карата финалисти ташкилоти PFL Лоиқ Раҷабов ба UFC меравад. дар ин бора ӯ дар мусоҳиба дар шабакаи Вестник MMA хабар дод. биёен суханҳои Лоиқа гӯш мекунем. айни ҳол ман ҷанговари озод ҳастам. дирӯз ман бо менеҷери худ Али Абдулазиз ҳамсӯҳбат шудам ва ман дигар дар ташкилоти PFL ҷанг кардан намехоҳам, чунки дар муддати кӯтоҳ ҷанг кардан зарари худро ба организми инсон мерасонад. аз ҳамин сабаб ман наметавонам вазн партоям ва хуб барқарор шавам. айни ҳол намедонам, аммо фикр мекунам, ки аввалан бохтро маҳкам карда баъдан бо UFC шартнома бастан лозим аст, чунин гуфт Лоиқ. хотиррасон мекунам, ки охирон маротиба шаби 28 октябри соли ҷорӣ Лоиқ Раҷабов аз рақиби бразилии худ Рауш Манфио дар финали Гран При PFL 2021 бо қарори якҳозаи доварон шикаст хӯрда буд. ҳамакнун қоидаи ба UFC рафтан чунин аст, ки ҳар ҷанговаре ки бохт дорад бояд бохти худро маҳкам кунад ва баъдан бо UFC шартномаи ҳамкориро оғоз кунад. дӯстон, агар Лоиқ ба UFC равад, дар вазни сабук баромад хоҳад кард. аммо чӣ хеле ки мову шумо медонем, дар вазни сабук Ислам Махачев, Майкл Чендлер, Чарлз Оливейра, Тони Фергюсон ва дигар ҷанговарони машҳур вуҷуд доранд ва инҳо тӯли чанд соли охир барои камарбанди вазни сабуки ташкилот мубориза мебаранд. шумо дар ин бора чӣ фикр доред ва ба гуфти шумо оё Лоиқ дар ҳақиқатан метавонад дар яке аз ташкилотҳои машҳури ҷаҳони MMA бо парчами Тоҷикистон баромад кунад ё не? ҷавоби худро дар комментария нависед. дӯстон, вақтҳои охир фаъолнокии лайку комментария суст ба назар мерасад. барои меҳнатҳои моро дастгирӣ кардан мо аз шумо танҳо лайк мондану комментария навистанро талаб мекунем. агар хабарҳои ҷолибро ҳар рӯз интизор бошед, пас лайк мондану комментария навистанро фаромӯш накунед. ва ногуфта намонад, дар видеои навбатӣ дар бораи кадом варзишгар ба шумо маълумот омода кунем.
номи варзишгарро дар комментария нависед ва мо ҳатман маълумот пешкаш мекунем. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед ва доимо бо шабакаи Накаут тиҷӣ бошед, чунки ҳама рӯза хабарҳои ҷолибро мо пешкаши шумо мегардонем. хайр.